Ассаламу Алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин савдо, ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имруза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фуруши аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас, навора бародар та охира тамошо кун. Ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, ракамои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо Ватсапп ҳастай. Ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Бародаро, раҳмат барои дастгириётон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. Фикротона ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. Курси имруза бошад дӯстон 1000 рубл 148 сомони тоҷикия. Навори имрузаро сар мекунем. Рафтем. навори имрузаро бародаро сар мекунем. Яке мошини фуруши аст, Opel Astra соли барориш 2004 сол, кузофи хэтчбек. Авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини хӯлай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега баллонош 80%, документ надора, хадавоиш навай, фавран фурӯхта мешава. Мошин қарор дора дӯстон айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 48000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имруза мешава 323000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзон мешава. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фуруши аст, BMW 5 серия соли барориш 2003 сол, кузофи седан, мотор 2.4, сӯзишворӣ боша бензини хӯлай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфта фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи Равон ва нархша боша гуфтеса 80000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имруза мешава 539000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мешава. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм бародаро. Як газели боркаш дорем, соли барориш 2000 солай, гази бензинай гуфта, коробкаш механикай. Айни ҳол мошин дар ноҳияи дӯстӣ қарор дора, ҳолаташ хубай, баллонош 80-90%, то 11.0D2023 ҳуҷҷат дора, акклиматор надора. Я акклиматор гуфта мезани, тамом фақат бешини ҳайш мекунӣ, камбудӣ надора дига. нархша гуфтеса 16500 сомони тоҷикӣ дӯстон, ки бо рубли имруза мешава 111000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфта арзон мешава. барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фуруши аст, Opel Astra соли барориш 1997, кузофи кабриолет, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор 1.8-16, камбудӣ надора, қайд баровардагиай, срочна фурӯхта мешава. мошин қарор дора дар шаҳри Кӯлоб ва нархша боша гуфтеса 28000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имруза мешава 188000 рубл. харидор аниқ боша гуфта арзон мешава, алишам мешава, вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ва рақами дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фуруши аст, Opel Astra соли барориш 1997, кузофи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега полни шумализатсия кардагиай, хадавои мотор 100%, баллонош навай, срочна сум дар хӯрай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва нархша боша гуфтеса 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имруза мешавад 235000 рубл. харидор аниқ боша гуфта муомила дора, арзон мешава. барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фуруши аст, ВАЗ 2115, соли барориш 2001, кузов седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш ҳуҷҷатош тамом шудагиай, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри Ҳисор ва нархша боша гуфтеса 9000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имруза мешава 60000 рубл. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро бародаро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мегардонем.
ҳафтум мошини фуруши Mercedes Benz C класс соли барориш 1994 кузуфи седан мотор 1.8 сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нақша боша гуфтесаи соҳибаш 35500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешавад 239000 рубл харидори не бошафтаи мархамат муроҷиат кунед барои маълумоти бештар рақамои соҳиб мошин дӯстон дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фуруши ҳастай Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек абиё мотор боша агар 6 сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора 4 дискаи простоид дора мотор 1.6 Ecotec 16 клапана консонер дора кор мекунад гуфтаи камбуди несай сирошна фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дора бародаро дар ноҳияи фархор ва нархша боша гуфтеса 36000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешавад 242000 рубл харидори не боша гуфтаи бо оиди нархш гапзанон мекунем мақсад арзон мешавад барои маълумоти бештар дӯстон рақамои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. наҳум мошини фуруши ҳастай Opel Vectra B соли барориш 1996 кузуфи седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш 4 баллони нав дора акклиматор нав хадавои 70% камбудиш гуфта я нарушка кор мега тамом сирош насум дар кораи фурӯхта мешава айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтеса 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешава 188000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мешава мешава варианту дошта бошен мархамат пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқ дӯстон рақамои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фуруши ҳастай Mercedes Benz V124 соли барориш 1990 кузуфи седан абиё мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша дизелай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега 5-6 литр дар 100 км расход дора ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесаи 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешавад 188000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дора барои маълумоти бештар бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиб мошин дарёфт кунед. 11 мошини фуруши ҳастай Opel Astra F соли барориш 1998 кузуфи хетчбек мотор 1.6 сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш механика мошинча дар ҳолати хеле хуб қарор дора мега соҳибаш моторш простоя консонер дора сирошна фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтестай 32500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешавад 219000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи бо арзон мешавад барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фуруши ҳастай Vosfagen Golf соли барориш 1999 кузуфи хетчбек абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфта газ евро 4 дора документо 1 сола ҳастай танировка то феврала ҳастай мотор хадавой коробка 100% гази бензин ҳардуш кор мекунад мошинча гуфта тӯбчай диск монитор чехол полик ҳамаш нав кардагай мошин барои гаштан гуфта тайёраи камбудӣ надора 4 баллони нави дигарам дора зимни масъалан антифриз нав кадагай гуфта алиш хулоса мошин гуфта камбудӣ надора фақат мешини ҳай мекунӣ сирош насум дар кораи фурӯхта мешава айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешава 235000 рубл харидори аниқ боша гуфта муомилат дора барои маълумоти бештар рақамои соҳиб мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фуруши ҳастай бародаро Opel Vectra B соли барориш 1997 кузуфи седан абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора мотор 1.6 простоя задагӣ пусидагӣ варид надора мотор гуфта масъалан намехӯра сирош насум дар кораи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтеса 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имруза мешава 188000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо арзон мекунем барои маълумоти бештара бародаро ба даст овардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиб мошин дарёфт кунед. Бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки навора то охира тамошо карден. Зинда ва сарбаланд бошед дӯстон, дастгирӣ моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. То навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед худтона эҳтиёт кунед. Худованд нигабони ҳар яке мо ва шумо бошад. Хайр.